ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони беҳтарини канали мо. Хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир мувофиқи хоҳиши бисёре аз шумо анамихел куртора ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. Инчунин двойкора бинед материалҳои ино ҳамаш анамихе жатка меган, манго ҳам меган. Ин материала сабукак вай пахтагӣ марҳамат бинед чӣ қадар двойкои хушрӯ. Размерои ино то размери 52 ҳастай. Агар хоҳишманд бошед биёед. Ман ин видеоро аз 7-12 корвон тарафи Мираж ба навор гирифтагӣ ҳастам. ин ҳам бинои нави корвонай. Дар бисёр нуқтаҳои савдош аст. Аз анами медонед дуюм ё сеюм рядаш сар карда ҳамаш женскияй занонаяй. Метавонед биёед бинед чӣ қадар интихоби васеяй. Аз ҷое ки ба шумо арзонтар фурӯшанд мисол аз ҳамонҷо харидорӣ намоед. на марҳамат и двойко ина инош паплини тозаян. Паплиниш паплини доинг будай. иам то ҳамихе размери 52 дора ва ёшон брукошон сиёҳи ҳамихе кушотак духтагиай. ози чӣ хеле ки медонед ҳам брукои кушодмодаяй. набинед двойкора бори дигар. баъд бисёр спорт стилай. ана ин намудаш бошад бинед духтуш чӣ хелеай. и паплиниш доинг нестай. иам ҳамун двойкаи 130 сомон. моделиш миёнуш ҳамихе банд омадагиаю. эзоруш ҳамихе сиёҳай брукуш. аз зону поён меиста ду намуд тиграй. на пешакаш ҳамихе оро дода шудагиай. иҷада анамихе юбкаву кофта ҳастай. иёям двойкаян. иноям нархошон ҳамихелай дӯстони азиз 130 сомон. юбка ҳамроҳи кофтичкаш. якташ тур дорад 3/4, якти дигараш боша остинаш дрозай. на марҳамат и то размери 48 дора. агар хоҳишманд бошед метавонед ба мо нависед. мо доставка ба Русия дорем. ози бо пурратар нишон метавонам. ина пешакошон ҳам хеле омадагиай кофтичкора. беҳад ба ман инами спортивниҳо маъқул шуд. спорт стило чӣ қадар хушрӯ метавад барои бонувони мо. инчунин дӯстони азиз иҷада анамихе ваё ҳаст. абаяҳо абаяҳои тобистона 130 сомонӣ. ду се намудаш мондагиай. на агар кадом намуде ки хоҳед аз ҳамино мо метавонем ба шумо доставка кунем. ина куртоҳо инчунин куртоҳои паплини марҳамат. ино то размери 54 доранд. яна бинед нархошон чӣ хелеай. 130 120 ҳархел. ина инош 130 сомон. инош то размери 52 ба фикрам доранд. баъд медонед анами паплино бисёрш маламерка меброянд. барои ҳавай ҳангоме ки харидорӣ мекунед як размер ду размер калонтар гиред. зеро ки бо ҳангоми шуштан камакак медроя. ина инош боша бали шимерка барин духтагиян калонай бинед. иям ҳамихе нархаш 130 сомон. дӯстони азиз ин нархҳое ки ман гуфта истодам нархҳои донара дар назар дорум. касоне ки барои савдо ё ин ки барои худшон чанд кас якҷоя шуда мехаранд нархи оптумбо камакаки арзон мекунанд. ина бинед дӯстони азиз иҷада инаи стилои маладёшка 120 сомонӣ то размерои 50-48 доранд. инаи аднатониёшам ҳамин нархаи 120 сомонӣ. материалошон материалои мангояй. жатка меган худмонда. россияда ин материала манго меган. барои блогерои вая садовода ма тамошо кардам. ин материала манго гуфта пешниҳод мекунанд. дар хумон дар корвон боша жатка меган. ина ин намудош боша дӯстони азиз 130 сомон то 54 размера дора ба фикрам. ваяй бинед мрамрай пешош. инчунин тигри паплинияй. ана ин паплино боша доинган 130 сомонӣ. аз ами 130 сомоно паплинои доинго ма чанд видео пештаракам ба навор гирифта будам. он вақт аз ҷои дигар ба навор гирифта будам. 120 сомонашам дошт. ҳозир боша дареҷа 130 сомонашай моделош.
бори дигар ёдовар мешавам, нархи донаша гуфта истодаам. Касоне ки бо оптом гирифтаниян арзонтар мешава. Иҷада бинед моделош чанд намудай аз анами кнопкадоро. кадом намуде ки хоҳед ҳаст. ана марҳамат анаи сиёҳа бинед. И материалаш гирбишин баринай, ҳамаш сангча дора. Нархаш 150 сомонай. И тарафаш боша 130 сомонаҳову 120 сомонаҳояй. Кадомаш ки не миёнашон мавадрушка духтагияй притальни ва ё 120 сомон нархи донада. Ина бинед чӣ қадр моделҳои хушрӯ дора 120. материалошон ҳам халадокай, ҳам паплинай. Дар иҷа ду намуд материал омадагиай. Халадок ранги гирбишинай дӯстони азиз, материали халадок. И тарафам ҳама хеле нархошон 120, 130. интизор бошед, бо ма кӯшиш мекунам ягон ҷои дигара боз бинам, боз ҳам либосҳои мисол арзон шумода пешниҳод кунам. Инаи двойко 180 сомонан. материалшон ваян маечни баринан. Ана вай боша кирта поча боша 150 сомонай. материалаш жаткаяй. диде дӯстони азиз чӣ қадар хушрӯ ҳами двойко. касоне ки нағз мебинанам хеле стилора. дар иҷа и доингора хостум як бор дига нишон диҳам барои шумо. доинго ҳархелай. иҷада 130 сомон аст, 150 сомон аст. 150 сомонаш поёнша бинед амхе вай омадагиай. остинош амхе тур кардагиай. баъд поёни куртаям тур омадагиай. барои ҳамин камакак нархи фарқ мекуна. дигарош бошад, доингои дигараш бошад, не куртош ҳамун нархҳои нав номбар кардагим. 130 бо арзон мешава дар оптом. ина ино гирбишинан дӯстони азиз. 170 сомон. астакшон чихол доранд. хушрӯ. бори дигар такрор мекунам ки доинго куртои доинге ки ман нишон додастам ва ё балшмеркан то размери 58-60 дорану бохай агар харидорӣ кардан хоҳед мебинем. иҷада анамихе индиски фасоно материалҳои индиски. ино 150 сомӣ либосуш барои нархи дона. инамихе рангош мондагиай. ози бисёр аз амиё бисёр омадагиай имсол бозорда. бо агар харидор бошед мебинем хе намуду шумода дар корай мекобем меёбем. инҷада бошад дӯстони азиз ино ваян встреча комбахтан. анами се намудуш қиматаракай 220 сомонай. се намудуш. а дигарош боша 150 сомония 160 сомонай. хеле ози нишон метиҳам нарха навистагим рости гап ҳангоми монтаж 160 сом буда. ина бинед. инаи дигар намудуш 160 сомониай. баъд як чиз дигаро ёдовар шудан мехоҳам дӯстони азиз ки баъзан дар анами беруни корвон ҳангоме ки размер намемона оптовико борошона распродажа мекунанд. мисол агар якта дутаиш мемона распродажа мекунанд. ҳами куртора чанд